Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷӣ ҳама каса бардори азиз созаен хубен саломатиётон хубай настреноотон созай дар имрӯза навор гӯш кунед ки чи ҳастай хундай портер ҳастай опели караван замин ҳастай бардори азиз 5 сотиқай 20 000 сомонаш мега беғар зи бардори азиз я замини калони дигай я сотиқ заминаш мега 10 000 сомонӣ мефурӯшумаш хонаҳои заминӣ ҳастай ноҳияи Кушониён ва хонаи Алишӣ ҳастай дар шаҳри Бохтарай хонаи заминӣ мега ки ба квартира дар шаҳри Бохтар алиш мекунам ва дӯстони азиз квартираҳои арзон ҳам ҳастай шаҳри Душанбе ва дар ҳамин видео бардори азиз бо як бор дигар мисол хушу мефаҳмонтон ки дар ҳамин видео квартираҳои арзон ҳай шаҳри Душанбе бисёр рӯй кардагиянд ва видеоро то охша тамошо кунем боварӣ дорам ки ягон чи мисол хонаи заминаи квартира махултон мешавада аз куҷо хона замин квартира дар кори дар комментария бинависед ман арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хона дора мошин дора квартира дора мисол чизе ки барои фурӯхтан дорен метавонед ки дар WhatsApp ма рӯиш кунед ва барои харидоро я рекламаи созиш мекунам мисли ҳар вақта адона лайкира бичқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен раҳмат барои дастгиритон рафтем ака дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳамин территория дар бардоро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай дистон мегиранд нарх бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардоро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред бардори азизам ака навор сар мекунем якм элонда ина гузаштем бо диққат гӯш кунед ин мошини десем бардори азиз Hyundai Porter 1 ай Hyundai Porter 1 соли баромадаш бардоро 2010 сӯзишвориш дизел саралка будай мотор раднои хичай коробка механикай ҳама ҷош созай мега як моҳи дига ҳуҷҷат доштай 6 баллонаш навай мошин қарор дорад бардори азиз дар ноҳияи Калхозобод нархша 54 000 сомон мега касе харидор бианиқ бошен арзон мешава пули урусӣ хати 290 000 рубл мешидай марҳамат на касе ки мошин харед мисол Porter 1 номери телефонаш аст номерош имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигиред дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни Корвон роҳи нав дим кӯча дихонага квартира дар якум этаж қарор дорад ремонташ навай документош ҳамаш 100% ову свечам 100% ай мега нарша бардори азиз $28,000 гуфтесай касе харидор бошен савдо мешава сомони қати 290 000 сомон мешидай рубл қати 1,630 000 рубл касе харидор бошен бо маслиҳат мекунем соҳиби квартира гуфтагия ки илтимос касе харидори аниқ бошен ба занг бизанед бардори азиз ҳамаи маълумотша бо дар бар экран навистагиам номерои телефонаш имо WhatsApp дора марҳамат касе дар квартира дар кор бошад шаҳри Душанбе ана поёни Корвон занг зада маслиҳат кунен квартираи арзона бихарен суратош рӯй кардагия баъд суратош бо видеош ҳам рӯй кардагия марҳамат тамошо кунен бисёр гуфтабуданд ки аз шаҳри Душанбе ягон квартираи арзон шавабонем бардори азин як квартираи арзон мадароӣ кардам бо диққат гӯш кунед ки нархаш гарени арзонай успед кунем бихаренаш ин квартира десен бардоро қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши мағозаи 7 ахтарчхеле дастурат десен наздики бозори Корвонай ва амил раи калонам гарени наздики ами 15-20 метр мера раи калонай дӯстони азиз дом 6 этажа як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад ремонташ нами нав кардагиай о свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% ана қолин диван парда ҳам хеле чизош месодай нарша бардори азиз арзон 155 000 сомонаш мега
нархиш 155000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. ё ба хонаи заминаки ҳам алиш мешава дар шаҳри Душанбе наздики бозори Корвон боша гуфтагият дӯстони азиз. 155000 сомон пулаш, ана пули уруси хати 806000 рубл мешидай. номерои телефонаш ана WhatsApp дора. касе харидори аниқ бошен занзда квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бихарен. ана ка бардурои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. лайкҳоро фаромӯш накунед. ин хонаи десембардро қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати шаҳраки Бӯстонқалъа, деҳаи Орзу Д. 10 сотиқ заминда 3 дархона қатъи верандшкардагӣ ремонташ миёна мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. бо ана 4 дархонаи дигарам фундаментош рехтагӣ бидай. дар бараш оз мисол дар сурат мебинед. ов светш мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, чойлови ангурам доштай. гирди хона бардурои азиз чиқеле десен маҳкам дарвоза часпондагӣ. қариби хона дар мактаб, магазин, масҷид, поликлиника наздик бидай. нарша бардурои азизам 410000 сомон мега. 410000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. пули урси қатъи 2 миллион 300,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. занзда маслиҳат кунед. бардурои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ин хонаи дестем бардурои азизам фақат алишӣ бидай. мақсад ки фурӯшӣ нест, фақат алишия. бо диққат гӯш кунед. ин хонаи дестем бардуро заминаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, сабзавод пишти горгаз. айраи калон 100 ё 150 метр дуртар бидай. 5 сотиқ заминда д дархонаи калон кардагӣ, кайлдор, ана баня дар дурунаш бидай. ремонти хона чӣ хеле дар видео дестем бардурои азиз ремонти хона замонавӣ кардагиай. ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. бо барои хонаҳои времянка ва ошхона ҷо ҳастай мега. гирди хона бардурои азиз маҳкам дарвоза часпондагӣ. қариби хона дар мактаби 35, магазин, масҷид наздик бидай. дӯстони азиз, ана чӣ хеле ки гуфтам, ин хонаи заминӣ фақат алиш мешава ба квартира дар шаҳри Бохтар, ана 2 комната ё 3 комната боша. бардурои азиз, чӣ хеле гуфтам, фақат алишӣ. агар касе ки мисол ана квартира дошта бошен ай шаҳри Бохтар 2 комната ё 3 комната, метавонен ки ба инами хонаи заминӣ алиш кунен. номерои телефонаша занзда маслиҳат кунен. дӯстони азизам, монда набошен. анаи мошини десен ана срочни айне ки гӯш кунем бо диққат. срочни пулаш дар корай. хоб, Opel Caravan бардурои азиз чӣ хеле десен. соли баромадаш 1995 сол. сӯзишвориш ана фақат бензин бидай. объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. 4 та баллони нав дора. мега ки мотораш ана расход надоштай. бардурои азиз, маълумоти бештара занг зада мепарсен. мошинои хубане ки бардурои азизам ана қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархша 28000 сомон мега. 28000 сомон, 150000 рубл мешидай. харидорои аниқ занзда маслиҳат кунем. дӯстони азизам, чӣ хеле ки гуфтам дар аввали видео, квартираҳои ана бисёр аз шаҳри Душанбе рӯй кардагиянд. ина бо як квартираи люкса биқапен. бардурои азизам, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, наздики поликлиникаи Седа бидай. домои нав, дом навастройка, ана 4хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 90 квадратни метрай. ремонти хона чӣ хеле десен бардурои азиз, погиза евра ремонт кардагиай. ов свеч мега доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош шартномавӣ бидай. як баняву ҳоҷатхона отделни дора, бо як ҳоҷатхонаи дигарам отделни доштай. дом бардурои азизам лифт дора. квартира бо баъзе чизҳош фурӯхта мешавад. парда, қолин, кресла диван, стиральни машина, кухни гарнитур, холодильник, термос. хулоса бардурои азиз бисёри чизҳош месодай. қариби хона дар мактаб, садиқ, магазин, бозорча наздик бидай. нарша бардурои азизам 700,000 сомон мега. 700,000
сомон. пули урусӣ қадри 3 миллион 930 ҳазор рубл мешидай. номерои телефонаш ватсап дора. марҳамат касе ки квартира хар бошен ай шаҳри душанбе ноҳияи шоҳ мансур марҳамат занг зада квартираи арзона бихарен. ремонташ зур будаине ки бовар ки қа квартирои фасон рӯй кардияне пул боша ки бихариш. гӯш кунем бардурои азизам. и квартира десен қарор дора дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ пушти маладёжнида дом 11 этажа новостройка будай. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дора 70 квадратни метрай. ремонти хона ба дараҷаи олӣ шаёхӣ нигаҳаш ки ремонти хона поги зами замонавӣ кардагиай. ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош шартномавӣ будай. квартира дӯстони азиз бо баъзе чизҳош фурӯхта мешавад. қариби хона дар мактаби 28 садиқ магазин раи калон наздик будай. нарша бардурои азизам 600 ҳазор сомон мега 600 ҳазор сомон. пули урусӣ қадри 3 миллион 380 ҳазор рубл мешидай. ҳар ди номерош ватсап дора. касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азизам мегзарем бо ба як квартираи арзони дига. и квартирам бардурои азиз нархшам зурай ва ҷошам ҷои фасондай. бо диққат гӯш кунен. и квартира десем бардуро қарор дорад дар шаҳри душанбе пеши бозори корвон пушти 7 ахтар гуфтагиай. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дора 70 квадратни метрай. квартира бардурои азиз ремонт дора. ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. ба чизи чораш мефурӯшанд. консонер, холодильник, стенка, стиральни машина ҳамаи шароитош хуб мебошад. бардурои азизам нархша 29 ҳазор доллар мега 29 ҳазор доллар 300 ҳазор сомон мешава 1 миллион 680 ҳазор рубл. харидоро занг занен ватсап дора. дӯстони азиз бо диққат гӯш кунен. и замине десем бардурои азиз дар дараи ромид бидай деҳаи новаки поён. обши 12 сотиқ заминай барои хона кардан тайёрай ҷош. ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. гирди замин як тарафш маҳкам. қариби заминда мактаб, духтурхона, артел, магазино ҳастай. деҳа бардурои азиз деҳаи ободай. ана қимми сангаш бепулай мега мақсад ҳами санги қимиш бепулайда ҷош зурай. обши бардурои азиз 12 сотиқ заминай 1 сотиқ заминаш 10 ҳазор сомонӣ гуфтагиай. обши 12 сотиқ заминай 1 сотиқш бардурои азиз хеле гуфтум 10 ҳазор сомон. номерои телефонаш имо ватсап дора. занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам як замин астаи 20 ҳазор сомон. ина вақт соати минут омад гапш мезанам бо диққат гӯш кунен. и замине десем бардуро қарор дорад дар шаҳри кӯлоб қитъаи 6 аз сентри шаҳри кӯлоб то за ҳами замина дисамараҳ будай. 5 сотиқ заминда 3 дархона баняк кайлдор фундаментош рехтагӣ ов свеч ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош қарор доштай. гирди замин бардурои азиз маҳкамай. қариби заминда мактаб, магазин, балниса, масҷид наздик будай. нарша бардурои азизам ана 20 ҳазор сомон мега 20 ҳазор сомон. пул боша ҳозӣ мехаридимаш да 105 ҳазор рубл мешидай. номерои телефони поёнгиш имо ватсап дора. касе ки мисол замин харенай шаҳри кӯлоб 20 ҳазор сомон да занг бизанен ҳозӣ бихаренаш. хонара мекунӣ медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. бисёри вақт гуфтабудем ки аз шаҳри левакан дар ягон квартира арзон шава монен. ана чанд қадар видеоҳо навуд бардурои азиз ҳами территория квартира. ина имрӯз як тағйир тид гӯш кунен. и квартира десем бардуро қарор дорад дар шаҳри левакан. номи пешинаш сарбандай касе намедона. квартира бардурои азиз ҳами пеши раҳдай пеши раи калонда.
як хонага квартира дар яким этаж қарор дорад, ремонтш миёна овсуеч ҳаста, ҳуҷҷатош 100%. қариби хонада бозори анами левакан буда, бозори Сарбан, яъне ки ҳамия қариба кайда бозори Сарбан бардури азиз. нарша 135,000 сомон мега, касе харидор бошен камтарак савдо мешава. номерои телефонаш WhatsApp дорад, занг зада маълумоти бештара бигирен. квартира бардури азиз хеле гуфтам шаҳри Сарбан, ҳами номи наваш левакан пеши бозорш дай. занг зада маслиҳат кунед. анака бардорои ҷон ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки замин аст, ки ҷое ки хонаи заминӣ аст, ки ҷое ки квартира рӯй кардан аст, ки ҷое ки мошин рӯй кардан ҳаракат кардан барои шуморо нархҳошона якта ва якта гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шуда боша шеринар барои ҳамин меҳнатҳои мо, барои ҳам дастгирӣ кардани канали мо як дона лайки бепала биҷиқен. агар аз ки ҷое ки хона намондум дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. бардорои азизам, агар ягон кас хона, мошин, ягон чи фурӯшӣ дошта боша, номерои ман дар якум комментария ва аввали видеода мондагим дар WhatsApp шурӯъ кунед. мақсад чизе ки фурӯшӣ дошта бошен дар WhatsApp ма рӯй кунед, ман барои харидоро рекламаи созаш мекунам. дӯстони азиз, хеле гуфтам, ана дастгира фаромӯш накунед, лайкора биҷиқен, битонен ҳамин видеора имо WhatsApp чи сайте дорем падилитсаш кунед ва касе ки дар канали мо меҳмонед, то ҳозира подписатсия кардагӣ набошен. форатон ки мисол ягон рӯз хонаҳои арзон ба қаб кунед, канали мада подписатсия кунед ва ҳамун зангулачара дар бологиш монед. бардорои азиз, ҳозир я видеора мемонам, хеле кунед, подписатсия карден, зангулара дар бологиш монед ва мо мисол вақте видеои нава дар канал модем, сразу шумода сообщение ё уведомление меравад, шумо медонед видеои мара якимин шида тамошо мекунед ва якимин шида як ягон квартира арзон ба қаб мекунед. шерои нар, бардорои азиз, бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва як чи дига ёдам биромад, касе то охири видеора қатъимат тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездара бинависен. хай бардорои азиз.